мавҷуда ҷабборова бо шогирдонаш ба мактаби расомӣ меояд. ӯ забони гӯё надорад, аммо забони ҳамаи 20 шогирдашро медонад. 4 нафари онҳо мисли худаш безабони гӯёанд, аммо ҳамаи онҳо бо забони расму наққошӣ ҳарф мезананд. мегӯяд ки мада ман хулай шогирдон бисёр бошанд, восозай мада мегӯяд дарсшон метавон. мавҷуда бо имову ишора аз падари маҳрумаш сипосгузорӣ мекунад. ӯро аввалин омӯзгори худ медонад. сураткаширо падараш барои роҳи баён намудани андешаву афкораш омӯзонда будааст. ягон қа пушаймон нестам, розим ай касбам. падарам дар раҳмат мегӯям, падарам ҳамин раҳ будакам расм. мавҷуда то соли 2017 дар шуъбаи меъмории шаҳри Кӯлоб аз мутахассисони муҳими ин коргоҳ ба шумор мерафт. тамоми лоиҳаҳои асосии шаҳрсозиро бо маҳорати хос бо дастонаш мекашид. аммо маоши кам ва пайдо шудани барномаҳои компютери нақшакашӣ ӯро аз ин кор дур кард. акнун дар муассисаи бачагонаи расомии шаҳри Кӯлоб омӯзгор аст. шогирдонаш ӯро дӯст медоранд. ман аз рӯи мошариф ҳамсояамон ҳаст, аз он кам ёд гирифта будам аз он ва тарҷумаи гапзаниро аз талабамон оиша ёд гирифтам. ҳоло ин синфхонаи мавҷуда аст. ҳамаи нигораҳои онро худи ӯ ва шогирдонаш кашидаанд. аксҳоеро дидан мумкин аст ки ба гуфтаи мавҷуда онҳо сиёҳнависанд ва барои тозанавис кардани онҳо рангу бори зиёде лозим мешавад ки ӯ тавони харидани онҳоро надорад. раҳбарияти муассисаи бачагонаи расомии шаҳри Кӯлоб мегӯяд ки аз ҳисоби мактаб барои мавҷуда коре накардаанд. аммо дар ҳар чорабинӣ раҳбарияти шаҳри Кӯлоб ва баъзе муассисаҳо ба ӯ ва шогирдонаш кӯмак мекунанд. дар ҳақиқатан мактаби расомии бачагонаи шаҳри Кӯлоб ягон дастгирӣ то ҳозир карда натавонистааст. мо ҳамин ошкоро бигӯем ҳамин чиза ки дастгирӣ карда натавонистааст, не ки аз мақомоти ҳукумати шаҳри Кӯлоб, ҳокимияти шаҳри Кӯлоб дастгирӣ меёбад. мавҷуда ҷабборова 47 сол дорад, аммо шавҳар накардааст, вале кӯдаконро дӯст медорад. талош мекунад кӯдакони маҳрум аз забони гӯёро пайдо карда ба мактаби расомӣ оварад. мехоҳад онҳо забони тасвир дошта бошанд ва дар оянда азоб накашанд. ҳарчанд аз кори омӯзгорӣ 500 сомон маош мегирад, вале ин корро мегӯяд ки аз сидқ анҷом медиҳад. ҳоло ӯ ба ҷуз расомӣ, нақшакашӣ ва омӯзгорӣ кори чеварӣ ҳам анҷом медиҳад. ӯ мегӯяд ки дар аввал кораш қадр намешуд. акнун ҳис мекунад ки ҳунараш қадрдонӣ мешавад ва аз ин ҳисоб зиндагиашро мечархонад. маҳмуҷон раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб.